ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навори имза мо якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем, ки рӯйӣ кардан бо нархҳои арзон. Агар шумо низ замин, мошин, хона, квартираҳо дошта бошед, метавонед суратҳоро ҳамроҳи маълумотош дар WhatsApp экрамдор рӯй кунед. мо рекламаш мегӯем, фурӯшта мегузорем. имрӯз 26 июли соли 2024 1123 сомонӣ дар бонки Эсхата ба канали Саудо ТВ хушомадед. имрӯза наварда ҳастай бачаҳо азиз. Opel Astra G ҳастай 2 дона, Vectra B ҳастай, Opel Astra F ҳастай дар кузофи караван, Yamaha фурӯшӣ ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, Hyundai i20 ҳастай бародар азиз, Mercedes Benz E-Class ҳастай, ВАЗ 2115 ҳастай, ВАЗ 2107 ҳастай барои шумо. анака ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навори мада лайкора бачаҳо бизанед, дар каналам подписатсия кунед. анака наворамо сар мекунем. дӯстон шумо тамошо кунед бо диққат. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваски област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстон азиз, дӯстон ба якмора мошин ҳаракат ба самти Тоҷикистон мекунад. хулас ҳаракат кунед, успет карда бортон рой кунед, соҳ саломат худо хоҳад мерасад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба якум Ямахаи фурӯшӣ. Ямахаи фурӯшӣ Korg P50 ҳастай, ки равон кардан дар шаҳри Ваҳдат дар наздикиҳои Карасинка қарор дорад, ки бо нархи 5600 сомонӣ фурӯхта мешавад. 5600 мегам, бо муомила дорад. WhatsApp шонда занг зада аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед, бо арзонтон мекуна. срочна мақсад фурӯшӣ бо камтар арзон мешавад. записҳои тоҷикӣ ҳам дорад. хулас дига бачаҳо азиз, ҳамин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 5600 бо муомила дорад. занг бизанед, маслиҳат карда бигиред шаҳр. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2115 ҳастай, ки дар ноҳияи Рудакӣ, соли барориш 2008 сол, ки бо нархи 26000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 26та состоянии зур, ҳолати хуби техникӣ, краска тоза, мошинча мощни мошин, хулас беҳтарин ҳолат. нахаду, бензини холӣ, объём моториш 1.6 литр, коробка передача механика. рақамҳои 1999 метавонед занг зада маслиҳат карда бигиренша. баллонои 80%, краскаш беҳад тоза сафед. хулас дӯстон, маслиҳат карда маъқул боша бигирен. мошинчаи зур 2115 солҳои 2008. агар шумо низ замин, мошин, хона, квартираҳо чизе бошад дар шумо бачаҳои азиз, бародари азиз, дар WhatsApp имо дар аввал навор ҳастай, рӯй кунед, худо хоҳад рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz Sprinter ҳастай, ки дар шаҳри Душанбе, соли баромад 2015 сол. касоне ки бизнес кардан мехоҳед, ана нигоҳ кунед, дарунаш ях, 2015 сол, моториш 2.4, коробкаш механика, 210000 сомони тоҷикӣ, муомилаи хубам дорам. рақамоша 902 дастӣ, +4 857 WhatsApp шонай метавонед дӯстон муроҷиат карда бигиред. якум соҳиб мега, хоб германский, салон тоза, кондитсионер кор мекуна. мошин мега 5 рӯз пеш даромад, растамошка шудагӣ, мошинча тоза, алиш намешава, сумдаркорай, халаданик 100%, кор мекуна. нашуд скорост 6 скорса. занг бизанем бачаҳо. Mercedes Sprinter Benz 2015 210000 сом муомила дорад. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай, ки дар кузофи караван, анаи мошинча беҳад мошини зур, соҳибашта сум дар корай. мақсад касе нест ки ҳамин мошина ҳай кунад. бачаҳо азиз,
این نرخ کمای 25000 мега бо муомила дора. ноҳияи восеъ, солҳои баромади 1995, газ плюс бензин, моториш 1.6, коробкаш механика, универсални автомашина дар ноҳияи восеъ. рақамҳои дастӣ 985 ёки WhatsApp 0031 аз номи канали Савдо ТВ занг зада муроҷиат кунед. салом кӯжам, хадавои соз балоно миёна документ то январа ҳастай. боз муомила дора. касоне ки конкретни харидорен ина омада бинен, иншоалло ки мошин маъқултон мешава. ноҳияи воседаи мошин. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки мошини навбати мо солаш 1996, ишам караван дар шаҳри Ваҳдат 28000 сомонӣ фурӯхта мешавад. газ плюс бензин, моториш 1.6, коробкаш механика, сезони каравано, тарбузи харбузаву ҳандалаву алаф мекашем бачо. хулас муомила дорад. газ бензин, моториш 1.6, коробкаш механика. WhatsApp шон 7101. WhatsApp дигари аз Русия +7 39 муроҷиат кунен. прямо метавонен занг бизанен. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат дорад. балоно дар ҳолати миёна қарор дорад. краска каме кор дорад. трешина дорад. мақсад агар хоҳен бо краска шахтон алиш мекунен. хадавои сӯзай танҳо ба сум фурӯхта мешавад. 28000 муомила ҳам дорад. дӯстон хатонво зангавад ка чахчахка бигиренша. ана лайки чандима задем бачо. мошини фурӯши шашум. Opel Astra G ҳастае ки дар кузофи универсал 2000 сол. бо диққат гӯш ден. Astra G соли баромад 2000 дар куни бодом. нархша гӯш кунен 48500 сомонӣ. 48500 дӯстон. ин нарх нест. срочно шагай. бензин плюс газ. моториш 1.6, ака фикр кам инжектора, не ки моториш 1.6 простой, коробкаш механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 48500 бо муомила дора. техасмото то январа дора. мотор хадавои масъалааш мега дӯстон нағз. хай дидесен мошин дар кадом состояние қарор дора аз рӯи вид. краска кадом ҳолат дай. каси мехара рақамҳои 8070 ахираш занг бизанен. прямои номерои Туркистон. ака WhatsApp дора надора нагуфтам бародар азиз. муомила кунем бачо. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки дар кузофи хэтчбек. ана Astra G навбатӣ солаш 99 мордараби дам бигӣ. 44000 сомонӣ бо муомила дорад. 44000 сомонӣ Astra G бачо. бензини холӣ. моториш 1.6, коробкаш механика. ҳолати хуби техникӣ нахаду дар душанбе ҳай. WhatsApp шон 76 занг занен. срочно сум дар корай. мошинча нахаду шаҳр душанбе да мега ане ки найсага, ане ки аслан мошин дар шаҳри бохтар қарор дора утаган. маълумоти пурра оиди Astra G, рақамҳои WhatsApp ахираш 76 зангават када бигирем бародар азиз. фақат беҳуда занг назанен. лайкотона бизанен. дар канали Савдо ТВ подписатсия кунен. подписатсия. навори баъд на худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад. навори пагоҳина 27 июл пагоҳ мешавад. навори хонаҳо дӯстон тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Nexi Daiwa ҳастае ки соли баромад 1996 дар душанбе 16500 сомонӣ. гази холӣ. моториш 1.6, коробкаш механика. WhatsApp шон 884 метавонен аз номи канали Савдо ТВ занг бизанен. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега касоне ки Nexi харастен марамад ина Nexi мефурӯшам меган. ҳолати хуби техникӣ, мотор, коробка 100%. ҳамаи скоростҳош медроя мега. балон хуб, балон нав пачка, салонош тоза. ҳуҷҷатҳои солона буд шидагиай утилизатсия дорад. нашод масъалаи корҳои электрикӣ 100% мега дӯстон. ин ҳами маълумот оиди ҳами Nexi Daiwa солҳои 96 16500 сомона. навор маъқул баша бачаҳо пабратски дар комментария Савдо ТВ ба пешнависонен. рӯзи май ҳаматон. мегзарем ба ноҳумин мошини фурӯшӣ.
مرسدس بنز یک کلاس هست که سالی برآمد 1996 یک کلاس خرامجین تماشا کنید. در دوشنبه قرار دارد 44,000 سومونی میگم با معامله هم دارم 44,000 سومونی. بنزین گاز موتور دو коробкаш механика салон тоза краска тоза مرسدس 101 فکر میکنم دیگه ای بو واتساپ شون 1222 میتونین مراجعه کرده بگیرینشا 44,000 مرسدس یک کلاس. ساستانی ماشین سوزا که میگه کاندیشنر موتور коробка ходовой 100% های داکومنتوش تمام شدگی های نکی کراسکاش سیاه های بالونوی زورزدگی معلومات پورا رقمای واتساپی روی اکرام داده زنگ بزنین. بچه عزیز چیزی که در شما باشه برای فروش رکلام در واتساپ ایمو در اول در آخر اول موندگیم روی کنین خدا خود رکلامش میکنیم. میگذاریم با دهمین ماشین فروشی وکترا به هسته که ایرا بیچکا میگن دوتی هم میگن. بچه عزیز سالی برآمد 1997 انمی وکترا به باید در حال چی سودا کرده شود. در حالت خوبی تکنیکی ماشین در ناحیه وسیع قرار دارد 25,500 سومونی فروخته می شود. انا همین کراسکا انا همین سستانی موتورش یک شاشی مکانیکا واتساپ شون 9242 زنگ بزنین. نشد مسئله موتور میگه 100% گارانتیش خطی коробка ходовойшان 100% 4 دیسکا چپلاق میگه اری 16 балоно 80% دو تیرزای پیش همروی باکوی الکتروپاکت لیوکم دورا کار هم میکنه. معلوماتی پورا اویدی وکترا به رقمای واتساپ 9242 زنگ بزنین بچه ها معصیت کرده بگیرنشن. میگذاریم با 11مین ماشین فروشی واز 2107 است که سالی برآمد 2007 سال سویت قرار اینجا باشین اگر تماشا کنین. در دوشنبه قرار داره 18,500 سومونی بنزین پلوس گاز ماشین شد تو زهکای گاز پلوس بنزین موتورش 1.7 коробкаш مکانیکا واتساپ شون 0606 نشوت همین 07 مراجعه کنین. سروشنا ماشینچای فروشی میگه حالت خوبی تکنیکی در قرار دارد موتورش اینجکتور 1.7 گاز یورو 4 پلوس بنزین حجتو تو دکبر 2024 هسته. در واتساپ و چتمون بنویسین میگن خلاص برادرو یا زنگم بزنین. همین رقمای 883 یا که واتساپ شون یا که دستی پریاموی میتونین دوستان زنگ بزنین 2107 نمروش هم 2107 مسئله کنیم بچه عزیز. میگذاریم با 12 ماشین فروشی خوندای i20 است که انا همین خوندای سودا کرده می شود با نرخ 58,000 سومونی سالی برآمد 2009 سالش هم کنه نیست. ماشینچای کمرسود در شهر دوشنبه بنزین خالی موتورش 1.6 لیتر коробка передача механика краскаи сиёҳ дискои фасон балонакои зур дар кузофи хечибек рақамҳои дастӣ 1001 ахираш мошин мега вагон дар ҳолати хуб қарор дорад. харидори аниқ бошед занг занед боз маслиҳат ҳам мешавад. хоҳиша ҳамон нафарое ки мошинхар ҳастанд беҳуда ғаммо натен алиш намешавад толка ба сум 58,000 сомонӣ боз арзон ҳам мешавад. навори саводо тв ба 12 дона мошин тамом шид. бачаҳои азиз фикр мекунам навор маъқул шид. аз ҳамаи маркаҳои мошино мондем баъри шумо лайкотона бизанед дар канали мо подписатсия кунед. барои реклама ҳатман номеро барои реклама муроҷиат кунед. мошинай заминай хонаҳай квартираҳай чизе боша дар ватсап видеонавор карда ё ки тоза карда сурат гирифта роҳи мумкине худо хоҳад рекламаш мекунем. навори пагоҳина худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад. тамошо кунед. зиндаву сарбаланд бошем бачаҳо.